ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, чанд рӯз шуд видео накардам, серкортар будем ва бекор шудам. Анак влого сар мешаванд чун ҳамешагӣ ҳаррӯза. Дӯстони азиз, касоне ки мехоҳед да атоми кор кардан, духтаро марҳамат, рақамо дар рӯи экрана оиди кор пурсе, ҳамаша мефаҳмонем. Кор беҳад осонае духтаро. Реально ҳами 6 моҳ да як бор харид мекунӣ, духтарако да 1 моҳ ойлик да аллакай биромадагианд. Махди моҳи май, моҳи апрел харид вабше кадаги нестам, не ки ойлик гирифтагиам. Барои ми баъзеҳо мегӯянд ки харид накунӣ, ойлик намегирӣ. Дурӯғай не, да атоми хел нестай духтаро. Рақамо да бинависе, оиди кор мефаҳмонемтон. Будрои регистратсия шавед, маъқултон шуд, кор кунед. Маъқултон нашуд, метавонед ки любое время бироед. Медонед ки дар иҷа да 6 моҳ як бор харид мекунӣ. Яъне ки ту вақт дорӣ ки 5 моҳ фикр кунӣ ки кор кунӣ ё не. Агар кор кунӣ, беҳад ойликҳои нағз мегирӣ. Ман худам шахсан дар як моҳ аллакай то 70 000 рубле ойлик гирифтаистам. Шумо ҳам метавонед соҳиби анамхе ойликҳо шавед, дар атоми ҳамроҳи мо кор кунед. Рақамо дар рӯи экран бинависед, мо шумо дар подробно оиди кор мефаҳмонем. Дӯстони азизам, салому алейкум. Имрӯз 1 июн. Ана шаб интернети мо мурд. Саннет омадем пули интернета супорданӣ. Имрӯз 38 дараҷа гарм мешидаи одамо. 38 дараҷа. Ирӯз як гала план дорем. Як гала ҷо мо бояд бирем. И полкача чӣ бошаите? И реклама инайтари чӣ буда? Чӣ мегӯянд амёра на симент качаку? Умайра дури мегӯям полкача чӣ боша? Таъсири пирӣ, дӯстони азиз, таъсири пирӣ. Чико мо омадем, ман бочкои пайкар гирифтам, якта чой рамна. Чӣ мегирӣ? Баржони? Барзон. Ям 4 июн. 25 айвай 80 усея. Ака эконом дашта рамна ҳам қариш. О, қимат мехӯрад, ҳавиз охири пул дорад, эконом да. дӯстони азиз, иҷа дар ёдтон ҳастае, ман шуморо нишон медодам. Тюлпано буданд. Анака бо духтарои дига. Аҷа духтаро хушук гузаштаам. Гулои дига биромаданд. Нью-Йорк Сити. Магазин пайкар рӯбаруш. дӯстони азизам, қабулочкош ба мазаи бо Рамонали дарахт бизу мекаша бихра. Мафтум рафтем ба дури домо мебарам тама. Дӯста мактаби 18 ба дури домоем. Апишти аптекаи як меброем ози. Азиз, усунгиш буд аптека. 100 сол шид ман аптека як наомадам. Рамонали мегӯяд ман бомж будем, телефон доштам, ман кор меомадам. Ман иттифоқ да кор мекардам. Он телефономон бомжский Motorola интери Samsung 3110 буд. Siemens. Ёки Nokia 3110 буд чӣ буд? У боша инҷа да мешишт, испанд мефурӯхт, маълуд медонам. Ба ман хеле лаво налешида бигир, рафте телефони испанд фурӯш аведем. Ина аптека як да ҳама техника ҳаст. Аптека як дӯсто ҳамаш ҳамҷа аптека як калон буд вақти майдаки мода. ҳозир уш супермаркет шудай. Короче, ҳаш блак кардем, як блакш ба аптека шудай. Ина коляскаҳои напанав. дӯстони азиз, аптека як чӣ фарқ дора аз дига аптекаҳо, ки дар иҷа баъзе доруҳое ҳастанд, кунон тайёрақшон мекунанд, срокҳои кам доранд, овакиянку бо заҳардан ҳар хеланд, ҳамора дар инҷа тайёр мекунанд. Инна ай ҳамиҷа мехаришонда, бобчим хеле парашоку ҳастай. Ора инна ай ҳамиҷа мехари. Кадо мегуфт ки сарои гул дар ҷоя, ма гул хариданем. Сарои гул рӯ парӯи мактаби 8. На мактаби 8. На аптека, ина сарои гул, на цека, ина доми сегоник, иттифоқ нависандагон. Тарафи Путовский. Ай, о, мардак, дустомонӣ ба троллейбус. Мерава? Синхонаи зоир троллейбус.
батрал я бор унҷа дромадем секаса мама нижа раҳмонали ҳам қиматияку ай изомона намедонем дари выходаш дар куҷое бибурем ба ору боз так биромадем рафтем инҷада дӯсто ман чанд сол кор кардагим раҳмонали медонам я точкамон буд точкаи ма мавлуд нилӯ ҷамшуд бузург бобо ҳама оилавӣ як қисмтаи раҳмонали 10 бор геми раҳмонали пулро ҳисоб Надурум, пул надурум. Баъд дар троллейбус медем. дар троллейбусо Эге бишинам чилчор. Хода. дилиш наст бо ба троллейбус бурем чилчор бо янаму таксио мехонад тар мегӯяд левия вай шочкуш левия давай намешинем мега экономит ба дараҷа савқинак дай мошин сабо такси Гибрита хубиш ҳамеҳа ҳоҷи канзаниш кол мына. раҳмонали дасти роста би ҷои обозӣ кор кардаста не уже сезонаш сар шуда боша дӯстои азиз мо ирӯз омадем нами садбарг бовар мекунед 1 соат мо кофтастем ҷое ки коробичкаи арзон харем намеёбем як коробкачаи ҳами средни 45 сом амода як гала коробкача дар кора барои корҳои дилафрӯз ҳамон қаҷора гаштем ака обратно бо боло рафтастем чӣ хел садбар махқул шуд чӣ ба садбар махқул нашуда дилда корвони рӯз кор накунад чӣ кор мекунӣ корвона қашнаҳо ва гӯшнаҳо сари ҳар як қадам ов оча ов оча ов дӯстони азиз тамошо карда омадем на иҷа музей буд давраи мода ҳозир донишкадаи инам ҷа ту бояд бихонӣ ту модельер шудани ку дизайнер одежда садбарг садриддин айни ҳақ аст дуруст параи раҳмон бояд бигзарем ӯ одами гелосаби чӣ хел шуда дилафрӯз ҳолаш ҳавол бурдаисташа группа путешественников омадан качествам хакчен телефон куда беброя ашан омадем яъни бесте раҳа гузарем бояд ака мо барои чӣ дуромадагӣ мада пакети ки ях кнак дар кора ях мекунӣ куда морозилник ано 1 соат дар ҷои пасудоо кофтумша мегавад да пеш пакетҳои мусра ана пеш пакетҳои мус рафта гирифтан дар кораи вай чизо я чой пойда кух намешава хунукида бе ам хали чизо анам ҷода значит вай буда ҳозир мебинем ма бо биёвумш дӯстони азиз дар иҷа наёфтум вай даҳои наиҷа будай барои мани бесавод ина айс куб бакс пакети для льда баточки пакети яхкнак чандта дошта ида друж 192 ячейка дошта 18 сом хаята гирифтем дӯстои азиз эскимо гирифтем беҳад болаззатан ҳамин московский мороженое касаи холӣ меёфта бошем инамҷа дилафрӯз ту чӣ гирифтӣ من پلمبر گرفتم دیدم جمع کنم چه؟ خدا کامل نبود هم قبل تماشا بینو برسیکا شوشتیم وای تازه ویش دایید سیبش بود سرش قاقای کو دنیا بکشم نبرایی ایجاز بکشم نبرایی برسی فردک تاو بازی اوه نه یعنی تاو سر تیشه قرگرده خچه تاکی فرماز لباسو تا هم زده دستی رو که پرد نیست کشه پامینت نه؟